Макнуна Ниёзова ва Беҳрӯз Зеваров дар ҷашнвораи муди Осиё соҳиби ҷоизаҳои махсус шуданд. ҷашнвораи муди Осиё, ки аз 5 то 22 май дар шаҳри Сувони Кореяи Ҷанубӣ баргузор шуд, намояндагони Тоҷикистонро бо ҷоизаҳои махсуси мири шаҳри Сувон қадрдонӣ кард. дар баробари ширкат дар бахши фэшн шоу ё намоиши либосҳои замонавии тоҷикии духти Макнуна Ниёзова ду модели тоҷик Фотима Маҳмадалиева ва Азизҷон Мирзоев ҳам барои ширкат дар озмуни ситораҳои муди ҷашнвораи Осиё қадрдонӣ шуданд. Беҳрӯз Зеваров барандаи ҷоизаи ҷашнвораи Осиё барои саҳми шахсияш дар рушди фарҳанги Осиё аз роҳи шоу бизнес дар кишвари худ дар як суҳбат баъди анҷоми ҷашнвора аз шаҳри Сеули Кореяи Ҷанубӣ чунин гуфт: духтари тоҷики мо дар шаҳри Сувон дар Корея мери шаҳр ӯро интихоб кард ҳамчун симои шаҳри Сувон Фотима Маҳмадалиева. Акун ҳама расмҳое ки дар Сувон пайдо мешаванд ҳамчун симо танҳо аксҳои Фотима истифода бурда мешаванд. дар маҷмӯъ дар ҷашнвораи муди Осиё 26 давлат аз ҷумла Тоҷикистон иштирок карданд.